салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, шолкои навинка бо чанд намуд омадагиай ҳозир наварда ман нишон метиҳам, лекин духтаро касе ки гирифтанияй тезтарак нависем, барое ки ҳамагӣ як рӯз ҳама чизо меиста тамом. Барои ҳозир сезон ки ҳаст дарав тамом мешаванд. Бисёрш худаш яктаи детаияй бор бисёрай. ҳозир ҳамаша шумода якта ба якта нишон метиҳам. Фақат интернет кати кор мекунем, сурат гирифта партоен мада кадоме шумода маъқул мешавад, дастафшик мебаратуна. Ина диден, анаи савзам хушрубакай сангош хамилён. Ҳамаи ҳамино як либосаш 230 сомона. Инаира бинед, ин бо нусхаи нав сангак, фасонак, новинка духтарако. Ям ҳам хеле 230 сомона як либосаш. Диден, аҷоиб фасонакай. Тигр ду намуд се намуд омадагиай духтарако нишон метиҳем туна. Ҳамаи ино шолкан, шолкои фасон, шолкои армянски. Марҳамат, каседа ки дар кор мешавад шумо скриншот карда партоен духтаро. Чӣ хеле гуфтум, фақат амин як рӯз, якним рӯз меёбеди ёра тамом. Барои дарав тамом мешаванд. Ина и дигар рангаш буд. Анаиш бо евростил дигар рангшай. Хулас ки 230 сомона як либосаш. Анаи намуд ҳастай. Бинен касе ки ҳам хеле принтора наз мебинад, бинед чӣ хеле интихоби васеъ овардиян шумода. Аҷоибот, чанд ранг. Мана инам тиграй диден. Леопарду тигру ҳар хела. Ина ҳамаи намуда ҳастай. Баъд аз анаин сирхша нишон дода будем. Имрӯз бирӯзовуш омадай. ҳозир бо ма шумода якта евростилам нишон метиҳам. Евростили фасон. Нигоҳ кунем. Новинка. Ям духтаро пурсида будан, тамом шуда буд. Ҳозир бо омад. Ази ду рангай. Ду ранги фасон. Ёям 230 сомонӣ. Армянски шолкои фасони якум сорт. Ино сабукакан духтаро. Мана ин бо дигар ранг шай. Диден? Сери. Ина се ранги хушрӯ. Аз анаи фиолетови беҳад хушрӯакай, вале як дона будай духтаракои азиз. Шифон шолка и бадана метова бе чихол пӯшида метавонаен. Хулас бинен, дар кор шавад нависен. Анаи зардаш бо аҷоиб фасонак. И гулуш ранги гили медонед чия? Ипек боринай. Мана касида дар кор боша шолкай худаш. Вале гулуш ранги ипекай. Ям амин нарх 230 сомон. Манай бирӯзовира бинед чихе хушрӯча. Ана баъд бо ҳаст духтаро дигар намудаш. Анаи кабути бо аҷоибак фасонакай. Анами як дона мондагиай. Духтарако ҳамаш 230 сомонӣ будан. Навори имрӯза монда. Кадомиш ки дар кор меша нависен, дер накунен. Бо ҳамин навори имрӯзара ҷамъ бас мекунем. Ишам 230 сомонай. ҷамъ бас мекунем. Хайр, саломат бошед то наворҳои оянда.